шӯълаи раҳимҷон, раҳбари маркази тозатаъсиси продюсери шоира мегӯяд, консерти хайрия ба хотири ҷамъоварии маблағи пулӣ барои муолиҷаи писари овозхони маъруф Дилноза Каримова дар рӯзҳои нахустини моҳи январ баргузор мешавад. Даъват ба ташкили як консерти калони хайрия ки кулли даромад аз он ба суратҳисоби Диёрбек Аминҷонови 6-сола интиқол мешавад, баъди он садо дод ки хонаводаи овозхони поп Дилноза Каримова дар бораи ҳолати сангини кӯдак ва зарурати харҷи маблағҳои ҳангуфт барои муолиҷаи ин тифл дар клиникаҳои саратоншиносӣ хориҷӣ хабар дод. табибони саратоншинос дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон баъди муоинаву шурӯи муолиҷаи Диёрбек Аминҷонов гуфтанд ки ин тифл гирифтори лимфома ё саратони буғумҳо аст. бо шурӯи марҳилаи табобати кимиёӣ ё химиотерапия дар як бемористони давлатии Бишкек идомаи табобат дар Москав ё клиникаҳои вижаи Ҳинд ё Туркия ташкил карда мешавад. харҷи ҳадди аққали ин ҳама амалиёт $100,000 ташкил медиҳад. шӯълаи раҳимҷон мегӯяд, дар давоми 2 рӯзи баъди эълони ташкили консерт нафарони зиёде омода шуданд саҳми худро дар ин маърака гузоранд. хурсандам ки қадар ҳунармандон баъд чашмдош набудам ки то ин ҳад миёни ҳамдигар як иттиҳоди хуб доранд ва аксарият омодаанд ки барои мо на танҳо аз лиҳози оне ки дар консерт ширкат биварзанд кӯмак кунанд. бештари аз онҳо омода ҳастанд ҳатто ба ғайри он ки дар консерт ширкат кунанд бо маблағҳои пулӣ ҳам ба суратҳисоби Диёрбек барои муолиҷаи ин кӯдак кӯмак бикунанд. барои писари Дилноза Каримова ва ин хеле хушхусандиовар аст. хеле мутаассифам аз оне ки аз ҳамун ҳатман дар даруни нохунак ситораҳое ки ба қавли мардум фикр мекунанд ки пояи санъати мо агар онҳо набошанд меланганд, аз эшон касе бокуниш нишон намедиҳад ба ҷуз Садриддини Наҷмиддин ки чун ҳамешагӣ аз оданияти худаш ба хубӣ дарак медиҳад. шӯълаи раҳимҷон гуфт, манзураш овозхонони пуртарафдорест ки маъмулан толорҳои бузургро ҷамъ мекунанд ва аз ҳузури онҳо барномаи хайрия метавонад аз назари ҷамъоварии маблағи зиёд бурд кунад. Дилноза Каримова, овозхони маъруфи поп ки бештар дар саҳнаҳои шаҳри Хуҷанд ҳунарнамоӣ мекунад, аз охири моҳи октябр дар Бишкек дар канори Диёрбек мебошад. дар як суҳбати телефонӣ аз пойтахти Қирғизистон Дилноза Каримова ба радиои Озодӣ гуфт ки дар оғоз вақте табибон дар Хуҷанд аз дард ва варами шиками писараш вуҷуди як омосро дар рӯдаи Диёрбек ташхис карданд, бовар дошт бо нирӯу тавони худ ва оилааш ин мушкилро пушти сар хоҳад кард, вале баъди муоина дар як клиникаи хусусӣ маълум шуд ки мушкили писараш сангинтар аз он будааст ки тасаввур мекард. ҳар шаб ки хоб мерам, хиёл мекунам ки ин хоб аст. бедор мешавам ки бо дар ҳамин палата бо ҳамин бачам бемор 24 соат ҳамроҳи бачам башкам ки ҳоли амиқа намефаҳмад, лекин мефаҳмад ки бемор аст. ки ҳар рӯз мегӯд ки кай хона мерем. дарди ҷиддӣ будагиша ҳоли намефаҳмад. худо ба шукр ки намефаҳмад ҳоли. модар мегӯяд рӯзи 26 октябр ки тифл дар бемористон ҷой шуд, ҳолаташ ниҳоят сангин буд. бар асари варами буғумҳо нафаскашиаш мушкил буд ва пайваста таби баланд дошт. баъди мушаххас шудани диагноз ё маризии кӯдак, табобати ӯ аз ҷумла бо методи терапияи кимиёӣ шурӯъ шуд. овозхон мегӯяд, аз он ки дарди дили ӯву фарзандашро мардуми Тоҷикистон шуниданд ва омода шуданд барои пардохти харҷи муолиҷаи гаронқадри фарзандаш саҳмгузор шаванд, бениҳоят миннатдор аст. барои ҷамъоварии маблағи афроди хайрхоҳ ба номи Диёрбек Аминҷонов суратҳисоби вижаи бонкӣ боз шудааст ва ба гуфтаи Зайниддин Каримов, бародари Дилноза, дар 3 рӯзи гузашта шумори зиёди хайрхоҳон аз дуру наздик занг зада пешниҳоди кӯмак карданд. ҳанӯз маълум нест ки чӣ маблағе дар ин ҳисоб ҷамъ шудааст. тибқи иттилои масъулони маркази саратоншиносии кӯдакон дар Тоҷикистон, дар 11 моҳи соли ҷорӣ ба ин муассиса беш аз 1100 кӯдак барои муолиҷа муроҷиат кардааст. аз инҳо дар ҷисми 800 кӯдак навъи бадсифати омос ташхис шудааст. аксари давраҳои муолиҷа аз ҳисоби худи муштариҳо танзим мешавад, чунки хароҷоти ин беморӣ хеле сангин аст. барои бархе кӯдакон бунёди хайрияи лона кӯмак мекунад ки соли 2009 бо ташаббуси духтари калонии президент Озода Раҳмон таъсис шуд. масъулини ин бунёди хайрия мегӯянд, дар ҳамкорӣ бо маркази саратоншиносии кӯдакона дар Тоҷикистон дар муддати 8 соли кор барои муолиҷаи 752 кӯдаки гирифтори саратон ёрӣ карданд.